дар толори UFC ҷим ҷиҳати беҳбуд гардонидани малакаву маҳорати катменҳо ва доварони тоҷик Федератсияи Таҷмаф як қатор семинарҳоро ба миён гузошт. Федератсия барои боз ҳам дар сатҳи зарурӣ омӯзонидани нозикиҳои ин ришта китоберо бо номи Дастурамали катменҳо ба таб расонд, ки ин кори мутахассисонро осонтар хоҳад кард. Кадом таҷҳизотҳо дохиланд ба кори катменӣ? Кадом таҷҳизотҳоро мусобиқа пешниҳод мекунад? Кадом таҷҳизотҳо бояд доимӣ дар дасти ки катменҳо бошад? Мурод Шарипов ягона нафаре аз Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, ки катмени дараҷаи С-ро ба худ ихтисос додааст. Намояндагони Таҷмаф зикр намуданд, ки ин ҳама омодагӣ ба чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ мебошад ва онҳоро зарур аст, ки дар рафти чорабинӣ ҳама талаботҳоро қатъиян риоя кунанд, зеро ҳар амалашон ба назар гирифта мешавад ва дар ҷанбаст ба як қатор нафарон сертификати ҷумҳуриявӣ тақдим мегардад. Операторай, то чё мекунӣ? Камера, ина мемонӣ қафиди рафт 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 бигим 1, 2, ина ин браслет дори, ина метавонӣ иҷо, ина 10 секунд дига и бучи, ина ира гирифте, гирифте ина қафиди, чӯ боло поён немо, ина гирифти ира, фаҳмиди, монди, ина монди, фаҳмиди. 1, 2, 3, 4, 10 рафт и бучи, ира гирифти, вазелина мегири. Катмен нафарест, ки варзишгаро то ба муҳориба баромадан омода месозад. Барои печонидани матои махсуси варзишӣ Катмен 15 дақиқа вақтро дар ихтиёр дорад. Кадом таҷҳизоти катменӣ дар кадом вақт истифода мешавад ва ё кадом таҷҳизотро мебояд бо худ ҳамеша гирифт. Ҳангоми ҷароҳати хурд ва ё захмӣ шудани рӯи варзишгар, Катмен маҳлулро 15 сония барои ҷароҳат бардошта мемолад. Чӣ гуна бо варзишгарон, доварон, мураббиён ва табибон сару кор гирифтани Катменро мастер-класси Мурод Шарипов ошно сохт. Монде, фаҳмиди? 4-5 секунд дига истод. Тамом, иша гирифтам, вазелина гирифтам, шакидам, иша гирифтам, вазелина гирифтам, шакидам, буромадам рафт. Ана, ка вот вақте ки инҷо кадан кафи мисалан шишка боша болоша, ҳам кафидагира. Аввал кафидагира мекунем, ба шишка расем. Бачаҳо вақте ки ҳам шишка, ҳам кафидагӣ, шишкара дига аҳамият намедиҳад. Кафидагия фақат кафидагия кор. Ина гематома, варамка, инҷаш кафидагия. Фаҳмидӣ? Ира дига истифода намебарӣ. Ҳамин миёй, ина мемонӣ, ира меқапӣ. Тамом. Барое ки тира кади вазелина монди, кади бевазелина мина, ти кади хунаман кади. Вақте ки давлени кади монди утужо кад, бо меброяд. Вара намекунӣ утужо. Хулас кори хеле мушкил ва пурмасъул ба назар мерасад. доварони дараҷаи байналмилалӣ Олег Гришин ва Алишер Каримов семинари довариро ба зимма доштанд. ҷамъи коршиносонро аз тамоми гӯшаву канори мамлакат барои пурзур намудани маҳорату малакаи хеш ба чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ маънидод карданд. Гуфта шуд, ки довар ягона нафаре ба шумор меравад, ки ҳар қарори ӯ тақдири варзишгарро ҳал менамояд. Қарори довар бояд одилона бошад, чаро ки меҳнати чандинсолаи варзишгарро барабаст надиҳад. таҷриба нишон додааст, ки чӣ гуна қарори доварон варзишгарони беҳтарини оламро аз мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ маҳрум карданд. дар ҳангоми шогирди худаш баромад кардан ғолибият ё мағлубият мешавад, не то что биёяд гап занад, ҳатто мегем yes мегем ри ҳақ надорад. Рефери ё ки судя дар он мобайн места ҳама ира нигоҳ мекунад, лексияи ҷокерӣ бояд дошта бошад. Федератсия ҳарчанд ғайрикасбӣ ҳам бошад, вале ба кӯчактарин амалҳои варзишӣ назари худро равона сохтааст, то дастпарваронаш дар оянда ба иштибоҳҳои бузург роҳ надиҳанд. На октагоне тоже чуть-чуть поработаем, немного поработаем, как выходить правильно, как позиции занимать правильно. Это нужно будет нам, чтобы завтра нормально отсудить. Потом вернемся и по работе судей уже будем разговаривать. Все согласны? Таҷмаф ҷиҳати пурзур намудани ҳайати хеш пайваста аз роҳ усулҳое кор мегиранд, то ба ҳадафи ниҳоии хеш, ки ин ҳам бошад дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ кардани миллату давлат мебошад, расанд.